салом алейкум бародарҷонам. Хе як адамиёр ҳамаша даст кирава намҷа. салом алейк бародарҷонам. дина бега ҳамҷада як бародар он меғалта дар нами о тапид мешава. ина вадалас кофтестай бародаро дар метро народная оплачено ча биё кадоме метонам марамат бародаро биёин мақсад он кӯмакихтона расонеда ин бародаро. амҷа мардум бисёр одам омадагия ёрдам дорад. бародаро ами падилитсия кинен амира дига бародаро бубина илтимос Москва река дашидаи корбрат дина народного оплачения чаянам ҷама намедонам метро да бародаро охирон сол каштагим даёдам не. салом алейкум тоҷикай бача. бале тоҷикай бародаро ай қирғонтепа кадоме ҳамин наздикиёда ҳаста биёем бародарҷонам. ина вадалас кофтеста бизанед лайка бародаро то дига мардумам будурай бибина. дина бародар дина бега ягон деста накардан омадам занг задам ақорат чап кардам шона ина на омадан на усар кардан дестат шона паато вақте ки гап намезани занг мезани гап хусу гап намезани паато дестат намекунам. ҳамин дастгирӣ кинем бародарҷоно лайка занем ки то дига бародаро бубина илтимос. бачаи 21 сола бача дина бега ин амҷа мепаранд ин амҷа уси гзара меган сетиш мегзара дитша сетиш мегзара ятш рис мекуна инаим тобайна нарафта рис мекуна. народное оплачение метро ина кофте анозин назарпроҳо бачаи ёш бародаро кадоми хай метона инҷа биая дастгирӣ кина мақсад ҳами соҳибои ҳами маида инҷа да хирсанд меса ки мисоли қадар одам ҷамъ ше шерои аллоҳ ҳале инҷа да мо метонем бародаромона фаҳмем ки ба дили гурда ё ки ба қуввата ҳами ҳолатҳо да мебиёя. ба худо қасам ай худи Владимирский област омадам. афсус ака дар идкурс худо биёвенша хидмам ай қирғонтепаям зинда боши шери аллоҳ. ҳоле иншааллоҳ як видео мекунем аввалаш худованд ёвем соқ саломат картара мегузорем дастгирӣ кунен ба кадоме ки наметонен омада да карта дастгирӣ кунен кадоме ки метонен биёен ай пес ҳамин бародара бибинен мақсад ҳамон дастгирӣ ҳичам натонен я дуо мекунен дар ҳаққиш иншааллоҳ. тоҷикай чӣ гапай ҷа тоҷикай вадалазо ина кофтестиян дина бега як бародармон мепара дрио ҳамҷада утануд мешава бародаро отапид мешавад ҳеҷ кадеста намекуна то наомадам занг назадам кати саго кати ҷанг нашудам коргарои органсон кати чӣ накардан тестат накардан
омадам катишон ҷанг шудем ина дестат кардан нав сар кардан дина омадиан ним соат гуфтиан хесиан рафтиан дига ам хетаом ирӯз ё меран адел меган ки хай ами хеле корай меган биё ёве ичка мега хай номеро тамом мега ол ба мекунан мега то наомадам бародаро як кас наомад ба худо накуфт омадам ҷанг шудем катишон ина омадам метро народное ополчение Москва река а метро 10 минут мебиёи тоҷа ҳами лавлаи о мебиёи мебинен моро инами моста дидӣ мебини моро инами дашидагиаи кор бародаро дар Москва бародар аллоҳ қуввату ғайрати зиёд кунад комрон зинда боши муҳаммад гулу ҳастай бародар ман худам метро рости гап хуш намедонам народное ополчение рости гап даже номса хуш намедонам неки ҳаста салом салом чӣ гапай брадя бародармон дина даво мепарад овтапид мешавад тоҷикай о бародар аю то наброрем ман барои тоҷик любой ҷо мерам барои рус не барои немис не барои армян не ин ҳамин бадалазва ба як ҷанг ҷанҷол ба як зора ба як ноло омадам паҳтой накуфтестиам се кас чанд кас будан ҳамиё ду каса будагиам як парда гузаштага ду кас пеши қафо паридагиан якш гузаштага якш надида яқиб шуд ин як ду бор овтапид мешавад дод мезана намебинам ва алайкум ассалом саломат боши брат ови куҷодаи хали шуда яка ови Москва река даина пушти Москва сити дидем бародаро 142 касам лайк бизанем ки то мардум бибина ягон кас ҳамин наздикиҳо даим мумкин метона касе метона любой ҷо метона биёя ҳеҷ гап нестай бародаро як рӯз омаден як дастгирӣ мекунен ҳамин бародара иншааллоҳ ҳечам ки натонен дастгириам када як дақш як дом мекунен мебина ки қадар мақсад тоҷик ҷамъ шуд бо хеле хурсанд мешавам алло лаба ва алайкум ассалом шукри аллоҳ тезтар ҳам як чапирси тезтар бите номерора неки намешиносум бите нам бите фарқ надора брат дар эфир шидагиум тамошо ки эфирда чӣ гап рафтеста дар майли дар шаҳри Москва брат дар Москва река дар метро народное ополчение ана 21 сола бача ду кас дина обозӣ мебиёянд мехоҳанд ҳамин лави берег ин ҳамин ҷое ки ман истодагиам мехоҳанд упара бигзаранд ҳамин ҳолата бародар якш мегзараю якш ақиб дар рус мекуна як ду бор отапид меша намебина ки таги о меша мера то ҳозира на дестат накардан дина мебиянд ҳамин як кантар ахранаҳо мекуванд намеванд мехезанд мера ирӯз мерам соҳибои ҳамин меран заявление менависанд ки мақсад беин дестат кунен ягон дестат нест ба худо омадам қатишон ҷанҷол шудам сиёнкашон кардам паҳтора баъд дестат кардам ина омадан ози кофтесиан агани намекардан ҳама вақт хушҳол шавен ҳамин аввалаш накунен ҳамин паҳад овозӣ дар авхали ҷои
обозӣ кардан наметавонен лучи накунен. ана дуюмаш ки вақте ки як занг мезанен як кор запис кунен ҳами корора мақсад ягон ҷои подлогиш нест бародаро. бибинен ки мақсад 21 сола бача кадоме ки метавонем бародаро дар ҳамин наздикиҳо ҳастем биёен ҳами акода як ёрдами хитона бикунен беҳтарин мешавад. тоҷикай конечно тоҷикай бародар армян мебуд ман явна ҳамҷа намеомадам ба фикрам ҳамин савола чи се чанд бор шуд ҳамин савола метен тоҷика. падарат бароҳмад акай колия зинда бошед акаҷон илтимос хилкати шумо алоқа бироем ин ҳамҷа биёен алоқа не живой мебинен ма метро народное ополчение ина вадалазо кофтаист чанд бародаро омадагия иншааллоҳ боварӣ дорум ки мебиям бародарои мо ҳамиҷада мефаҳмем ки тоҷикои худмон чӣ хеле инсонанд чанд кас мебиёяд касе дар ҳамин москва астад дар ҳамин наздикиҳо касе метавонад биёя як кӯмак кунад ҳичи ҳам натавонад мақсад дуо мекунад дар ҳаққи ҳамин бародар ҳамин бародаро хурсанд мешаванд мақсад ҳамин ҳолатда дастгирӣ кардан дар кораи шерона 219 кас дар эфирем бародаро ҳамеро битонем падилица кунем то дигар мардум бибинад кадоми дар москва сити кадоми дар ҳамин наздикиҳо кадоме ки метавонад як кӯмак кардан мақсад биёя як дасти кӯмаки хича расонад дар ҳамин бародар беҳтарин мешавад бародаро ин кор дар сари ҳамаи мо аст иншааллоҳ боварӣ дорум ки бародаро ман мебиёям кадоми подписчик ки ман мебинем ҳаминҷа искренни подписчикиша ҳамин ҳолатда боварӣ дорум ки мебиёям акаҷон бахшиш рафта наметавонем раҳмон дуртарай бародар кадоме ки рааш дура иншааллоҳ дар ҳаққи ҳамин бародар як дуо кунад вақте ки яке аввалаш худованд яке агар ки мақсад ягон дастгирӣ шуд иншааллоҳ худ черинари ба пеш чӣ ном дора аз куҷо аки махфия чӣ ном дора чизош махфия бародар ҳоле ҳеч ка намедонад мақсад хонаашон овоза нашава гуфта ба ҳамин хотир махфӣ кардем ин чизоша номша адресо метро народна ҳамин метро ҳамин чӣ ном дора кано алпачен алпаченя аяма наздикиш харашовский буда бародарон ина метро харашовский кадоме метавонад ина биёя бародарҷон просто як метавонед номеротона гӯед не бародар номерона намегем соати 3 шабам занг мезананд соати 2 шабам занг мезананд тоба кардам худо ҳози вақти номерам неста бародар кадоме ҳамин наздикиҳода биёян як кӯмак як дасти бародар бибинанд салому алейкум братан чӣ гап шуда дар гиҷо шуда як бор дигар бифаҳмо бародарҷон дар метро харашевский як бародармон ду кас дина мебиёянд нобозӣ мекунанд мехоҳанд ай пара берег ӯ пара бигзаранд яц мегзара яц байнда утапид мешава ушто мебиям мақсад успед намекунад наметавонад ёрдам кардан нест мешавад инам ҷое ки ҳозир
کوفتشتن و دلاز اومده گه کوفتشتن الله رحمت کند گپ نیستن چی گپ شده نقش دو کنین انشالله جناب پیتر دامامی حادثه شد یافتم شد چخه یافتن امرا برا دینا دا پیتر هم خالی شده بوده امرا چخه یافته براد کبزا توجیک بود دینایم Водолаза умада. Метро хорошо ускида, бра. Река, Москва река. Ин ҳаминҷа мебинем кадоме ки омаданем марҳамат биёем бародарон. Сразу ёфтанша чақа кофтан чихеш ки давая нақл ки брат. Ина водолазо кофтестиам барода. Ина водолазора дидестен ина кофтестиам. Водолазо кофтестиам брат. Водолазо. И пади Москва то қатишон ҷанг нашайнаам я ма то қатисаго ҷанг нашидам. На омада ина водолазози кофтестиам. Ҷамъ шайни аз 300-400 кас шайни иншалло бо як бор дига нақл мекунем брат. Якаҷон рафта наметонем бахшиш рамон дура аз Екатеринбург. Гап нест бародаро як ду дақш ду кунем. Кадоме омада наметонем ду. Ду кунем ки ҳамира тезтар биёвем иншалло. Дост месабзона аввалаш худованд ва дуои шумо иншалло меёвем шам. Ай ки ҷо буданаш ози махфӣ ай братан ози иншалло оли махфӣ ай Тоҷикистон ай главный. Чо братан намехони смс мара брат охи и қадар смс ай акай коля водолаз дар таки ов мекова у лодка чӣ то хурдест намедонам и падалана то чӣ то хурдест яъне то хурдест яъне кофтест ма гуфти хичом кай рав ҳамун сагора файрод ки бия гӯ ягон водолази нормальне биёр гӯ таги ё дуран гӯ рӯи ова чи ози ё лазер кади дидест абдиам брат тага ана ҳамунҷада чизи ёфтан ҳамун точкада ози ҳамунҷа бо бинан ку ҳам точкада чизи муайян кад лазершон ана ка ҳамунҷа медурем сесаду чор кашидем як дастгир кунем лай камонен як дуо кунем бародаро ки ҳамин дуо месабза иншалло месабзона як ки меёванд худоҷон теста дуо фақат дуо бародар кадоме ки раи дур дай дуо кадоме ки метона омада биёен дар сари ҳама аста иншалло ба фикрам ки аввалаш худованд намҷа чизи нишон дод ба фикрам лазершон ҳамун точкаи қапи паҳад монда одат лайк мегӯ паҳад дига одамо бубинан охи худозада бесавод ҳама ақл дорем
Laba aka Abdullo. Aka İskandar ol naomadı. Ayam çes omadagi hanoz inam koftesi. Ho. İnşallah. İnşallah aka. To qati sago jang nakadim, to chi nakadim, даже sar nakadam. Ne maqsad zang zadim raftim sago файрод кардам, гуфтам чӣ гап ай, гуфтам ай соати 10 ариза кардагаан ягон тадариза қабул накарде, накуфте, сар накарде, соат 5 шудеста, 4 шудеста. Баъд омадан омада ҳам централни хичон, баъд занг зад, баъди ки ман зангшон задам, занг задан ҳозир маро ин мекунем, гуфт ҳозир инам айведе занг задан, ҳозир ки мақсад ин сагон накуфтанд, чида қабул накарданд аризара. Ман гуфтам хай ту надонӣ, ман ҷоме ҳозир дежуркашон да занг задам, мега чида гав задӣ, мега дежуркашон омада занг зада. Гуфтам чӯба паҳто дестат намекунӣ, охи ин қадар паҳто я регистратсия надошта боша ку любой ҷо мебаре паҳт, одам мурдаи намегӯем паҳто. Баъд омадам ҳамин ҷаем ака, ҳозир то найвон ма ҳамин ҷаем. Майли ҳамин прямой эфир ман дуром ҳаминҷа дар нишон додестам. Ман акаҷон чанд сола будай тоҷикай бародаро, конечно ҳамин ман барои тоҷико мерам, барои ягон армия намерам ку ё ки ягон немис. уҷа чӣ нишон дода бошад? Сетка партофа намусун? Ай худо дано макад мира макад. Пари ана либосошона пӯшидасиян мепаранд иншаллоҳ. метон мезанам ки дар ҳамин эфир бошум, занг назанед бачо. дина дар питерам ҳаминҷа шидай меганам, хали сраза ёфтем. худованд худаш ҳозир яке меёванд иншаллоҳ. метро хорошевский, да. Алло. Ва алейкум ассалом, братҷон. Шукри Аллоҳ, брат. Эй бародар, зайни темохи шумо мо фам я бор эфир дуром, бин чӣ гап рафтест. ҳам шумо мехоҳед кори хитон ҳама вақт буд шавад. падар тараҳмад я бор эфир дуро шери Аллоҳ чӣ гапай, ай кори туда важни бада и кор. вақте ки мурда шава ман наметавонам ки кори туда равам, братҷон. хай я мошид бародар, я хидм тоқай мара фаҳмох шери Аллоҳ. Я бор эфир дуро ту мефаҳми ҳози мара. мурда шидагай бародар. бародари тоҷик хидмондина овозӣ мебиён, меғалтаят овозӣ карда хуш наметавона, отапид мешава. давай эфир дуро мебинем, брат. сабр кунед, иншаллоҳ меша коротон. точно ҳамун ҷоша бинен меёванд. ин ҳамун ҷош қад дур нестай, мақсад ин ҳамун ҳозир ҷое ки ҳозир чизе дидам. лабай ака ҳамин адреса ки точно медона, ҳамин акара ама ака гира мега фаҳмон, ҳамин акара ё ки пештар я рав гир биёра, ҳамин акара накушид бо телефона. Не, иншаллоҳ намекушем бародаро, ҳама каса ҳамҷа Karamski nabirni don des bugün am rost çiniyor. Rost majlis niyor. O çil kıcodayı. Karamishowski nabirni. Karamski nabirni. Чигони адрес мебиён? Демьяна? Демьяна Бедного 4. Улица Демьяна Бедного? Демьяна Бедного 4 улица. бародарони ғариби ҳамин кадометон ранги ма обозира наметонед наравен, илтимос
иншаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Дуогӯ бошем бародаро, дараи ба фикрим ҳамунҷа точка чизе ёфтан ҳамаш ози либос пӯштесиян мепаранози ҳамаш ҳам так медуроян. бародарҷоно, аямат хоҳиш мекунам, кадометон ки овбозиро наметонен, даже метоненам инҷа ҷои овбозикунӣ омадагӣ нестем. Мо ба фикри Москва коркунӣ омадагем бародарҷоно. ҳамин касе даже метонам накунен ҳаминҷа овбозӣ. Падар модар дараи дур бародаро, фикри яхтона накунем, фикри падар модар аввал кунем. брат, ковид 18 шудам, дисол шудӣ? Ковид 21 будум абра. Худо ба шукр. На он қадар созум, брат, леки занг задан хестим омадам айхиди Владимирский област. Ай соати 10 якҳо меран, даводав мекунанд, ягон кас гапшон намегирад. То наомадам, катишон ҷанҷол накардам, наомадам. Первый очередь Хитай эҳтиёт ки гап нестай, брат, чанд солае, брат, 21. Катявай аст, ягон тужи чӣ ба ӯ божӯш менанд барои пул. Чира ба ҷо мекунам, брат? Ман нафаҳмидам ане гапи хита, брат. Эх, худаҷон. аз теҷикӣ занг задан. Правильно, рост мегӯем. Аллоҳ субҳаналлоҳ хайр бита, ҷазои хайр бита. Гап нестай. Салом алейкум ака, номерота бинавис. Коля бародар. Номери ма да каси дар кора шероинар. Ами инстаграмом да Коля таҷик нависен. Ҳамунҷа да галасавои рӯй кунем мушкилиётона. Ман иншаллоҳ ответ ча мегирем. Я рӯза, ду рӯза, я ҳафтая ответ ча мегирем. Заряд намрад ака. Иншаллоҳ миша, брат. Фақат илтимос мекунам бародарҷоно, кадомит ки метонен наздикиё даен бихезен биёен. Хеле бародаро, як 20 кас ҷамъ шудагем, худо ба шукр. инҷа Москва река, пушти Москва сити бародаро, ина пушти Москва сити. Салому алейкум, чӣ шуд ака? Ёфтем ки дар овгум шед. Ин ози ва далазоам лазер кати кофтеста будан. Лазер кати кофтеста будан, ҳамунҷа точкаи намози истодаган чӣ звуке дод мақсад. ҳамунҷа ози мефурӯянд, либосашона пӯшидесиян, медуранд риё ҳамаш. Уна либос алишка десиян. Чӣ гап айҷа ку ҳамун мардума нишонте? Брат, хонаводаҳошон аст айҷа. Мақсад яке мебинанд, мемонанд, метомеса, брат ҷон. Ина мардум, ина мақсад иҷа ё одам ай намехоҳам. Оли ҳамун мардум акаош мегӯяд ки мақсад ака мегӯяд илтимос нафаҳмам, пага отам ино мегӯяд, очам ино нафаҳмам. қатан намешавад ки ҳамин бадалазо барои сум шуда хачон ҳамин кора мекунанд, барое ки ҷои дил дагиям ки касе таги об паҳлӯ шуда. Не, иншаллоҳ нормални одамо омадам, ман қатишон рафтам ба худуд, хеле аз ҷанг ҷанҷол кардам, ба омадам паҳто. Агани ин бародарош рафта ир задел заявление нависта буданд ки даже заявлениешона қабул накардем. Гуфтаян номерота намон, агар ёван занг мезанам. Ба ҳама сар кардам, рафтам ҷанҷол шудам, қати ҳамаш бародаро. Баъд омадан дестат кадесиян, ина худо ба шукр. Чанд сола? 21 сола. Намона ка рост мегӯем. Салом алейкум бародар, ҳам қишлоқи чикор кардем? Ҳечи бародар, ин ҳамҷа омадем. Ина вадалазои дидем, либос пӯшидеста, либосҳои баёшона таги одар омада. Бародар, ҳамин чанд кас ҳамин савола дод тоҷика? Конечно, тоҷикаи ман ягон немис нестам. Ман
айдами тоҷик ма мебиём, айдами ҳамон кас дига небра. Чӣ гапа ҳозира 541 кас шудем. Бо мегум тона бародаро ки дина ду бародар ҳами лави о мехоҳанд, айна инҷа мепаранд, мехоҳанд усу бигзаранд. Ай пара мехоҳанд усу бигзаранд. Яц мегзара, яц дар байни ҳам рис мекуна, карочи наметавона овозӣ карда, отапид мешава. Ӯ пешангиш намебина. Мақсад намебина, ин ҳамҷада отапид мешавад, нешавад, таги об мешавад. Адалаз мебияд ина, я ним соат мекоҳанд, намеёва мехеза мера. Имрӯзи бародарош меран адел заявление менависанд ки мақсад ҳамхали шудаги қабул намекунанд. Аз мегӯянд ки номеро тамом зан рав ёфтам ва занг мезанам. Ё хучон мебиям бечуро мекоҳанд, хай намеёванд. Баъд мара занг задан, ина омадам, иншааллоҳ ҷанг ҷанҷол кардем қатишон. Аввал адел рафтам қатишон ҷанҷол кардам. Баъд ина баъд аз 3 бор занг задам, ина омадан. Ина сар карданд, як 20 минут шуд сар кардаан сона. Кофтестиам бародаро. Ин ҳамҷада қайсиси кофтан, ин ҳамҷада лазершон ба фикрим точка дод, оз ина фромадестиам дри о медуроям. Яки ҷои қурбона. Ака ҳам маҷуша гӯем 1 евро эфира сохранит кунем. Да, Москва шуда. Бале, Москва, добра. Метро Хорошовский. Кадоме метавонем бародаро биёен. Ҳаминҷа ҳама касаят мешинем, чақчақ мекунем. Ай дастмон меомадагӣ кӯмак мекунем бародарҷоно. Ака ранги худат камай ки дар ҳамаи проблемаҳо ҳозир меша. Гап надорам, шумо да худо нигаҳбонат брат. Ҳаминҷа райони Пушкина нест. Татьяна, не, Татьяна. Инҷа вай пушти Москва сити, уна Москва сити наметавонам. Метро Хорошовский. Салом алейкум. Як бародари тоҷики хидмат бародаро дина обозӣ мекунад. Ҳаминҷада отапид мешавад. Аллоҳ ҳамаи моро нигаҳбон бошад. Накушӣ бо телефон ака. Бародаро, яке телефон мурд, хай мақсад хафа нашавен. Аямат хоҳиш мекунем, яке мурд монд, хафа нашавен. Барои чӣ ки бисёр одамоям меги занг назан, занг мезананд, занг назан, занг мезананд. Ака оли ҳам наёфтаастам. Ин ҳамҷад аз як 5-6 круги систо хурдан ҳамунҷа лазершон точка дод. Ина ози ҳамунҷа медуроям. Аввалаш худовандай кадоми ҳами ози ҳами ози дар ҳами эфир пой ба торат шудага дуо кунед, иншааллоҳ меёванд шумо. ғарибои дигар шаҳр ягон хизмат карда метавонанд. Агар ҳамад розӣ бошен дар ҳамин комментариҳо нависен. Ман гуфтагим ки то баъди чишмум набинам, мақсад карта намемонам. Ина ман омадам худам баъди чишмум дидестам, хитонам ина дидестен. Агар розӣ бошен, кадоми розиам, ман картаи ҳамин бародара мемонам, иншааллоҳ. Ана мақсад хай ҳеҷ ҳамна ягон кӯмактона бирасонем. Бародаро, ин мусибат дар сари ҳама ҳастанд. Охир телефон гирёнаш кун. Эфирта илтимос додарҷон. Гап нест, агар худо телефоном намра, агар мурд гирёнаша балош мекунем, бо эфир сар метем. Ба фикрам аввалаш худованд, ба фикрам ёфтам, барои чӣ ки ё то ҳамун точкаи ягон чи натиам магнитшон чӣ намекунам. нараве, шумо нараве ки намемонам, нараве. Ҳам ёван ҳамиси мегирам, мебиям хушум. Мона кас чи незорош мемона. Бародаро, як хеле дамхали мегин, як хеле бо дига хе гапҳо мезанен. Ба аввалаш худованд дар номи Аллоҳ моро яки ози мефурам меёваша.
اونف رو آمدستیم پاتویی هم یک نغمه میکنیم ما سلام کن در کل همون کن لحاظ میگیرم نه یو بیسوم هم ایش همچه سایی обязан сай олиг мегирай иншаллоҳ онаф омад иншаллоҳ дриёд омад рафт дат гап неста иншаллоҳ мемонем метро хорошо искидам москва река ин ҳамҷара касе медонад ина москва сити пушташ дорад кай медроянд дур омадан уже таги ё рафтанд ҳозир буроянд иншаллоҳ маълум мешавад дуо кунен иншаллоҳ меёванд шаяк барои чӣ ки то ё ҳамаи ягон точка натя ё намедроянда мақсад чӣ точка чӣ звуке шуд ки мақсад сигнал шуд чунаки ҳаминҷо рис кардан ҳаминҷо дагани ҳаминҷо одаим парон агира чӣ шуд ака ӯ парондагӣ бачаҳо 666 нафарем гӯш кунен нашуд ҳамун видео ӯ ака мара занг зад мақсад номерои аввай датаи комментария мондагиум кадоме метонен ӯрам кӯмак кунен мақсад номероша мондагиум датаи комментария ҳоли номерои бародарам мемонам иншаллоҳ ирам кӯмак кунен дастгирӣ кунен мақсад ана ӯ ба сари сумуш мерава бародаро як зоғ мепаронад 20,000 пул будаги ҳамагӣ мега сумате гапошон мегиреза вай зоғ мегира мепаронаша ӯра милисаҳо қабидагиам бародаро яхеле нависте ки рав ман ҳамун дина рафтанӣ будам ки кор 5-10 рӯз пеш шудаги буда милисаҳо қабидагианша омада гуфта 200,000 мете ман гуфтам не 1 миллион тиятан набахша падаланата алёлаба ва алейкум ассалом апаҷон номерои кира апа апаҷон як бор эфир бидурен занитум апаҷон хай ҳамон кас дигара биген мегатона апаҷон ози майли майли апаҷон чанд кас и о чиқра о 10-12 метр 4-19 о 19 метр буда ё дина ду кас мепарам бародаро якш овтапид мешавам таги о меша нес мешавам барои бародарои нав дуромадагӣ ҳозир ина мчс ҳамунҷа ҷошон чӣ дур вадалазо ина дур омадан таги о ҳозир ку буроянд хай худованд ака аллоҳ худаш медонад айдина шудагику айдина падаланто дина агар ҳам кофтана сар мекарда шояд зинда мебиромад иншаллоҳ ин ҳамин ғарибии бародаро эҳтиёт кунен наравен ҳар ҷо бозӣ накунен абдуҷалил сафаров зинда боши шери аллоҳ салому алейкум кӯляҷон тоҷик таги о шудаги бале акаҷон тоҷикбачаи худмон шербача кӯляҷа кадом тараф шудаи май така
И дар тарафи метро хорошо есть, дар пишти Москва Сити, бародарона Москва Сити. Река Москва. Москва река. Коля номерота навис. Бародаро дига номер намемонем бехафагӣ. Гап неста R22. Зинда боши Шерина. Надорем барои дастгириётон. کاری بهترین میکنی الله نگهبانت باشه برادرجان زنده باشی شیر الله این کار در سر همه ما است شیر الله همه ما است سلام علیکم کلی مست باش شب بزیب نه برادرای بچه یوشی بعد بود من چشیدگی نیست در رقم یا پروست همین چیست بعدی کار میبرن یا ساقین شای میگن گاب نیست ایر 22 براد از اون رحمتی کلان سلام علیکم چو کدی آکا؟ گاب نیست همین نداره شگری خود سوزی آکا؟ این برادر سوزی این های دیاسپری توجیکستان هم آمد یاردم انشاءالله ایرود کده بودم فریدی تری 82 هزار رحمتی کلان برای دستگیریت براد انشاءالله کمک میرکنیم همینجا بسیاری جمع شدیم شکری الله میندارم گاب نیست برادرای توجیک خیلی آدم جمع شدیم 20 کس زیاد هستیم همینجا خدا نگهبانتان باشه که یا باشه انشاءالله این آز فرامدگی اندری و یکی میوانشه سلام های مسچو زنده باشی برادر مسچو کلی چی خیلی پول بگذارونیم حالی انشاءالله حالی میگیم برادر جانم این مسکوه ریکا برای چه خیلی بسیم 19 متر چقری بیا جانم روی کارتا تمونه حاضرش تمیگه در کن نیست برای ای بچه 800 دادم ای برادری در سری همه هسته ای کو حاضر برای تو بیاویم انشاءالله ویدیو میکنیم حاضر برادر رو انشاءالله بیاویم میکنیم حاضر راست میگه حاضر یک خانه پانه سون میفهمه حاضر در کن نیست نمرک حاضر انشاءالله همی یفتیم اکه کلی 110 سومی مورا هم ندادستیم دسوس حالی برادر وقت ای گپون نیست برادر جان دو کنه نوزی همین برادر ایوان و دلازم اینا کفته استیم اونا دیدین اونا بروما حتی که اونا فناری کتین چی گپای اکا دو برادر دین همینجا میدروی شیری الله او بوزی کنی هاتش او تپید میشه هاتش اوزی کسال خوب های ترس هاتش میترسه بایش او تپید میشه گم میشه بایش کسال خوب برادر حالی انشاءالله پیشی بایش هم میریم همیاد روزه ده انشاءالله برادر جانو احتیاط کنین او بوزی نکنین شیری الله обози дазе то наям обози накунем ҷое ки намедонем бародаро обози ӯ ҷое ки калон шидагем уҷа обозӣ мекунем ӯ дигае бародаро иҷа дигае салом алайкум ака эфирта безеб шин کلا التماس کردم برادر از نگفته است کارتا شاول میمونیم انشالله امور دا باشه روی آب میشن شاید زنده خداوند میدونه خداوند که زنده باشه داغو باشه که زنده باشه برادر کامera بزنیم نشون دست اوزی همینود برادر جان جوش تلفن مخیم
خشت برادران. метро хорошо است ки брат кадом тарафи чӣ боша ҳами москва река мебиёен мебинен ҳаминҷа брат ҳамин тарафи река москва биёен тарафи хорошо است ки мебинен иншаллоҳ москва река пушти москва сити дай брат анаона иншаллоҳ хела намаълум ай заряд мам дигана тҷк гап нестай тҷк 1000 ҳамати калон барои дастгирид брат заряд дорӣ ба фикрам дорум брат худо раҳмату мағфиратш заряд дорӣ ай сарбанда якаҷони бача бародаро ҳамин саволе ки ай куҷои ай чай ҳозираш дар махфӣ ай бародаро илтимос ака ма ҳамин москва сити дум ҷош пурам ака ин ҳамин москва река ин пеши мос нарафтаем ҷа биёен ҳам ва далазо кор кардесиан мебиниша брат дақиқа вақт умушон ба ҳақ додага дар дарони он 3 соат ёфтия натиҷа метавад агар 10 соат шуд ӯ ҷонаш мебарояд шояд бародаро худ динаи падаланато агар шав мекофтанд мумкин меёфтанд ин бача бародар ай тоҷикистон ҳозираш да уш махфия калкулятаги об тезай ура об бурдагӣ картамон карта ҳозираш да бародаро сабр кинен иншаллоҳ мебинен иншаллоҳ чанд касан ду кас будан ятш худо ба шукр биромадага ятш нешидага ҳамдина атак ду кас будага вай ориентир буд вай ҷош дамоне ҳамун се навистаги ҳамуҷа брат се дамоне нашо слава богу о худоҷон дар номи шуморо ёфтак бародарон хорошо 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 догу бошем бародаро ёфтам телефон хорошо хорошо половину туда ушли кай номеро картамона бародаро дуои шумо буд иншаллоҳ ина ёфтам алло азор омад шумо ҳами омаде ҳами эфир фаҳмида омаде гап нест ҳами надорем бародаро зиндан ҳами бояд сарҷам шавем ҳама вақт бародаро гап нест зинда боши брат миннатдорем братҷон ба худо қачон ганда безеб ҷамъ шудем агар не ай соати 10 бечора рафтан накоф охи накофтам паданато ҳам дина мумкин некофтам бародаро намондастиан телефона чико кунем бародарҷонам гап нест шере алло гап нест Сейчас накроем. Ягон тиёвен. Искатик зарура. Брато дуои шумо буд ёфтем иншаллоҳ.
ам серьёзниёш ам файрон мекунӣ хи пад у дина кофтаго охрана ам охрана о хиваё охрана ам о будаги ам бар падар ё налад ё ка то жош кана гири хе нау байндам он я ҷои ҳавортар дамо Полиция о мебиан мебаран а полиция раҳмат ака кула худо раҳмат куна гап нест шумо миннатдорум бародару дуои шумо сразу ёфтан шайна дар байни 40 минут 35 минута ёфтан шама Не тяните, ребята, подождите. просто подождите Минутку подождите, минутку подождите. суп сирх шудай ку туба марам накадаё Бигирем, бачо, бигирем. бигирем акаса бисори гире Бигирем, бачо. бисори гире ма христоқа натоништеста Vardı, rучки. Пленка vardı. килонка мона руш да пшоне спасибо вам огромный даним хорошо хорошо огромный спасибо благодарю хорошо мы здесь будем ждать Бигирем, банша, бигирем, банша. акаса бигирен уса акаса бигирен бародаро акаса ус гирен акал додарша акал додарша ус бигирен бародар ҷоноб шерна съёмка накне кадоми мардака съёмка накне илтимос съёмка Спасибо, брат. илтимос съёмка накне бародаро эй аллоҳ ҷояшро ҷаннат кунад ҷош ҷаннат шавад илоҳӣ ин ҳами ҷак да будай бародаро дидем ку қада се қада шава се қада кунед мақсад додарша қапен усу барен устар барен ҳамн додарша илтимос устар барен брачка метарса охи бародар Bir tane nasip işe mi kaldı başa? о Diyorum ya, bunu yakasa bağlı, yakasa bağlı, girişten. фақат дуо як дуо кунед бисёри бад ёши бад бениҳоят Včera byl, da? вчера да вчера ҳоз мебиянам хичонамо ливосоштана пуше A Borisovka tě bošem, že bošeš je tak. иҷо да ин пиштинаи Москва сити да бародарҷон метро Хорошевский да ин ҳози хитон диден ку дар метро Хорошевский пушти Москва сити да Москва река ин ҳам бародар ҷамъ шуд дар номи худованд марам 21 сола буд бародарҷоно. Ёфтане дар номи Аллоҳ муром. Ай лазеркати систем экран ҳамуҷа сигнал метиҳа, ҳамун ай рӯи сигналшон ёфтам. Дуогӯ боше бародарҷоно, дуогӯ, фақат дуогӯ бошем. Ҷои ҳамаи мо ҳамин ҷо, охирони мо. Ҳамаи мо мемирем бародарон. Ай Қурғантепа.
дуогӯ бошен, дуогӯ бародарҷону, ҳазор раҳмати калом. Худованд ҷош ҷаннат шавад, гап неста, раҳмат. боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат паноҳи ҳамат бахш худо шерои аъло. саломат бошӣ бародар, дуо мекунем, дуогӯ бошем бародаро. ҳозир мебиям ҳамун скори милисаҳо бояд биёянд, оформим мекунанд. на якат диаспера иншалло худш медонад, якум бор неста, якакати мо чанд ҷо даво хӯрдаем. арташ ҳамон сабр кӣ додарҷон, сабр, фақат сабр, шери алло, сабр кӣ иншалло. хатоги бародарат кад хидр накӣ, овозӣ накӣ, диди хела гира накӣ, сабр кӣ шери алло, сабр, фақат сабр, дигар гират ҳам ҳичи намешавад братҷон. дак дуо кӣ фақат тамом. патинкота пӯш, наскиёта пӯш. тамом бачаҷон. дуогӯ бошем, гиря накӣ. чанд кас будан обозида? Обозида ду кас будан, як кас. Якташам хай гузашт. Худовандро ҷоша ҷаннат кунад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. İlahi amin. Ötken utanızın caylarını cennet. Qabr azoblaridan o'zingiz qutqaring. O'zingiz panohingizga olib, oxiratini obod qiling. Subhan robbika robbil izzati amma yasifun. Va salamun alal mursalin. Valhamdulillahi robbil alamin. Allohu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله كل شيء قدير قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلغكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرج البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرة ينقلب إليك البصر خاسئا وحسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذابا سيئا وللذين كفروا بربهم عذابا جهنم بئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین. الهی آمین. بخشیدیم، هدیه کردیم، ثواب ثمره این آیت‌های کلام روانی را در روح آگاهی گذاشتگان امین منظوری امین خوابان گذاشتگی طریقی رحمت شایسته داخل جنت بگردانی. پروردگارا خداوند چی گناه چی داشته باشه، پروردگارا گناهاش سبب گردانی. خداوند سوق سلامت و خنا و پیش پدر و مادر برسانی. ربنا آتینا حسنة و قنا عذاب النار برحمتک یا الله الله.
بيده الملك وهو على كل شيء قدير. یا برادر آموزی میپرندینه او تپید میشه این روزی ها میرن دور آباد جنازه باید نخونم ها؟ نه بعد جنازه چی شاید ایچی نمیکنه چیکن اینکه son kaçı bir yana çıkın inaka son kaçı dokara bir yana poşa tutup nimbandı destek poşa اگه جو بیاریم من خودم میرم بیارم اگه جو بیاریم bu adam aklına ne zaman yakın سون دوکا برادرو کدام میتونه وارده خیزه گیره بیاره التماس برادر جانم bir keçoni اینا از زیوای میبرن آخه مرگ میبرن با اینا از مور نمیتن اینا مرگ میبرن همین نه ممکن نیست برادر خیلی نه خیلی ممکن نیست امراض زنده هو براد امراض زنده دو کس دینا ای کار میبرن و بوزی میبین حدش میپرن میگذره اوسی حدش رس میکنه باینده метро хорошо есть точный адрес куда точно адрес метро не стоит линия 11 народная оплечание на кёзе мумкин баранса бародар о морг мебарам бародарам плюс 7 925 521 41 22 زنگ نزنین که التماس لذت اما هست کدام کارتا میگه 925 521 41 22 انشالله حالی کارتا آکاش هم میمونیم آکاش نگفته سایی لیکن ما دستگیری کنیم باید توجیکه یکا ها توجیکی گم میزنم من شکی بستم میتونم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شو скажем پناهتون بخدا شرع الله انشاءالله علاقه دائما قطعی هم یا گفت زنم